салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи Хуросони бузург. обуна шудан ва лайк моданро фаромӯш накунед. рафтем. Хуросони бузург минтақаи таърихии Эрони бузург аст, ки аз давраи империяи Сосониён ёдовар мешавад. дар давраи хилофати араб Хуросони бузург назар ба се вилояти мавҷудаи Хуросони Эрони имрӯза ҳудудҳои бузургтарро дар бар мегирифт. ғайр аз як қисми Эрони имрӯза, инчунин қисматҳои Афғонистон, Туркманистон, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Тоҷикистонро дар бар мегирифт. аввал Хуросони бузург гуфта танҳо Хуросони ҷанубиро мешумориданд, вале баъдан ҳудуди Муварроуннаҳр ва Хоразмро низ минтақаи Хуросони бузург шумориданд. чунин шаҳрҳои калон ва муҳим ба монанди Балх, Ҳирот, Ғазна, Нишопур, Тус, Марв, Самарқанд, Бухоро, Қандаҳор, Кобул, Машҳад ва Систонро дар бар мегирифт. шаҳри Ҳиротро Марвориди Хуросон мегуфтанд. дар ин минтақаҳо беш аз ҳама тоҷикон ва форсҳои шарқӣ зиндагӣ мекарданд ва аз ҳамин сабаб хуросонӣ гуфта тоҷиконро мешумориданд. албатта ғайр аз тоҷикону форсҳо миллатҳои дигар низ ба монанди пашту, узбек, туркмен ва ғайраҳо зиндагӣ мекарданд, вале қисми зиёди аҳолии таҳҷоӣ тоҷикону форсҳои шарқӣ буданд. калимаи Хуросон ин калимаи форсии қадима хвара ё ховар буда маънояш замини шарқӣ ё ин ки замине ки аз он ҷо офтоб мебарояд, яъне субҳ медамад аст. дар ёддоштҳои шоҳ Муҳаммад Бобур, ки дар як қисмати Ҳиндустон шоҳигарӣ дошт, омадааст ки ҳама заминҳои берун аз Ҳиндустон ин Хуросон аст. яъне чунин ақидаҳо низ буданд, ки заминҳои Хуросони бузург то ба Ҳиндустони шимолӣ мерасиданд. арабҳо низ заминҳои берун аз Арабистонро заминҳои аҷам мегуфтанд, яъне халқҳои эронинажоди ҳудуди Хуросони бузургро, аслан тоҷикону форсҳоро. Хуросони бузург дар давраи империяи Сомониён дубора тараққӣ кард. маҳз дар ҳамин давра мо шоҳиди ташаккули забони ягонаи тоҷикӣ, меъёрҳои сиёсӣ дар мисоли системаи идоракунии давлатӣ, меъмории хоси Осиёи Марказӣ, Хуросонӣ, меъёрҳои динӣ дар мисоли ташаккули бузургтарин тамоюли ислом, яъне мазҳаби ҳанафӣ, меъёрҳои фалсафӣ ва мафкуравӣ ва дигар афзалиятҳои иҷтимоиву фарҳангие, ки то имрӯз бартарӣ пайдо кардаанд. асарҳои нависандагони классики форсу тоҷик Абуабдуллои Рудакӣ, Абулқосим Фирдавсӣ, Умари Хайём, Абдураҳмони Ҷомӣ, Алишер Навоӣ ва бисёр дигарон, ки маҳз дар давраи Сомониён пайдо шуданд, гувоҳи он аст. ғайр аз Сомониён дар ин минтақа боз сулолаҳои тоҷикӣ ба монанди Тоҳириён ва Ғуриён низ давлатҳои мустақили худро доштанд. яъне бубинед, ки ду-се сулолаи тоҷикӣ дар вақташ чӣ гуна давлатҳои бузург доштанд, ҳам аз ҷиҳати масоҳат ва ҳам аз ҷиҳати қудрат. ва ҳозир халқи тоҷик чӣ давлати кӯчаке бо номи Тоҷикистон дорад. ман фикр мекунам, ки ин иштибоҳи таърихӣ аст, ки аз ҳама давлати хурдтарин дар минтақаи Осиёи Марказӣ ва Хуросони бузург имрӯз ба мо тоҷикон мондааст. дар 10 асрҳои минбаъда, баъди давраи Сомониёну Тоҳириёну Ғуриён, халқҳои дигар ба монанди татару монгол ва халқҳои туркнажод мисоли узбекҳову қирғизҳову туркменҳо ва ғайра ба ин минтақа омада фарҳангу тамаддуни халқи Хуросони бузургро ҷабида зиёд шуданд ва ҳоло соҳиби чунин давлатҳо ба монанди Узбекистон, Туркменистон, Қирғизистону Қазоқистон шуданд. албатта давлати имрӯзаи Тоҷикистон ин танҳо қисми хурде аз минтақаи Хуросони бузург асту ҳудуди тоҷикнишинон, вале афсӯс, ки халқи тоҷик зери таъсири бозиҳову тақсимотҳои геополитикии халқу давлатҳои абарқудратҳо монда то ҳадде пароканда шуданд. агар абарқудратон заминҳоро аз рӯи аҳолии таҳҷоӣ, яъне дар мавриди мо аҳолии тоҷикнишин тақсимот мекарданд, ҳоло ғайр аз ҳудуди Тоҷикистони имрӯза боз Самарқанду Бухоро, Тирмиз, Сурхандарё, Водии Фарғона, қисми зиёди минтақаҳои Афғонистон, қисми шимолу шарқии Эрон ҳама минтақаҳои тоҷикон ва Тоҷикистон мешуд. дар ин маврид аҳолии ин давлати Тоҷикистон 45 миллион нафар ва масоҳаташ 925 000 километри квадратӣ мебуд.
албатта ин на ҳамаи ҳудуди хуросони бузурге ки дар қадим буд аст, вале беҳтар аз оне ки имрӯз дорем мешуд. Аммо ин ҳама орзуҳо ҳастанду халос. Дар амал кор дигар аст. Дар амал миллати тоҷик афсӯски пароканда аст ва аз тарафи миллатҳои пеш аз ҳама форс, пашту ва узбек ассимилятсия шуда истодаанду забону фарҳангашонро гум карда истодаанд. ин раванд метавонад ба нестшавии миллат оварда расонад. чӣ хеле ки халқи суғдиёну бухтариёни қадим бо забонашон оҳиста оҳиста нобуд шуданд ва барои пурра нобуд нашудани миллати тоҷик мо тоҷикон бояд ҳатман тифоқ шавем. тоҷикони тоҷикистону афғонистону узбекистону эрон. умедворам ки мо ҳамчун ворисони рӯдакиву фирдавсӣ, хайёму саъдӣ, ибни синову ҷомӣ, ҳофизу алхоразмӣ, дақиқиву эмоми аъзам ва ғайра бузургон метавонем тифоқ шавему асари нав хуросони бузургро барқарор карда соҳиб шавем. бо ҳамин навор ба охир мерасад. ташаккур барои диққататон. фикру ақидаҳои худро оиди ин мавзӯъ дар комментарӣ нависед. ба канал обуна шавед, лайк монед ва тақсим кунед. қаблан ташаккур. хайр дар амони худо бошед.